tushmasdan pomidor bo'shab qolyapti. Boshqana bo'lib qolyapti. Mana boshqana bo'lib qolyapti tushmasdan. Ko'k pomidor. Mana ko'klari yaxshi. Mana bulari bo'shab qolyapti. Mana boshqana bo'lib qolyapti. Nimadan bo'lsa u. Mana u ham boshda ham bor. Mana boshqana bo'lyapti. Bo'shavyapti. Помидоротон дидам, ягон касалӣ нест уҷа. Помидоротон тоза, мевош тоза. Якам сабабаш азот меор зиёд шидана. Дуюмаш норасои калий, сулфато, баъд калсий, баъд гармӣ ҳам таъсир кардагия. Барои он бисёр чиёда наворода мо бисёр такрор мекунем ки азот чизи даркория. Яке меор зиёд додан дар кор нест. Меор зиёд шид баъд ҳамин элементҳо норасоӣ мешавад. Агар чакан набошад ақаллан воситаи барг он даркори элементҳоро суспензия карда шапида истодан дар кора. Ҳозир шуморо чакра ҳастай, аммо сулфатш баланд, калиш баланд озуқора битем мешавад, не ки якҷоя карда битем бо хуб мешавад. Як тона ода мана фосфат калий 1 килои 200 грамм, калий сулфат 630 грамм, магний сулфат 280 грамм, бор 100 грамм, марганец 40-50 грамм, синк 20 грамм, мис 5 грамм, молибден 5 грамм, плюс 1 литр леонардит ҳам хушк кунем мешавад. Ҳамира чакра додан дар кора. Баъд болои капа агар чӣ набоша, оҳакай лоя шапидан дар кора.